نگاه کنه، یک پاکت، دو پاکت، یک коробка. این همه چیزا را مورد کانالی MT85 озадаҷа мемонам мебине дарои нобуна шаве ҳаминҷур мода роҳи кадян самбуса ош ҳамаи чиз саргардон шудаем қадар чиз рӯй кардем ин ки коробка пури самбуса буд дарах гӯш ҳамха буромадаста одамои истодагӣ будан ҳамашон додем подписчикҳо нигоҳ кунед бо вай доштай чӣ мегӯянд сообщение доштай ҳузнихатшам хушрӯ будай ина самбусаи мо ҳам хуб хушрӯ доранд ки подписчикҳо нигоҳ кунед видеошонро тамошо мекардам клетчатка кати аккуратна и действительно аккуратно буд яъни нигоҳ кунед як тон салфетка ҳама намуд чи номш чия инчон темаша чӣ мегӯянд вая одноразовый қошиқ вилка тарелка ҳамаи чӣ и як тон ош бачо салат ям салат нигоҳ кунед бо чакчак рецепти чакчака дар канали амино мебинед роҳи омӯна шавед чакчака бинед чақа чакчаки хушрӯ чормағзо қати ош бисёр бадай барои мо чам қача ҳамсоя наметия бисёртарай ош камтараки ҳамсоядотиам серавно ҳамаша гудакона мехӯранд самбуса ҳамсоя мехӯранд инерай ни ҳамсояи армян дарои мекунем маша мебарай ки маршхай шидаи самбусаро ма да пухтия нахаем дадаш бачаҳо мо платяковӣ рафтем на самом деле уҷа да ҳичка туи надошт туи ҳумайро неста мо просто платяҳои съёмкакунӣ рафтем не оши туи не ки ҳастай туи дигаҳ ка ҳаст ҳоҷи баъди ҳамин ош хӯрдан ма туя мепартон тамошо кунем ҳама пазрави дорад нависиян туи ҳумайро ма уҷа қад майда гуфтам уҷа дар назар доштум ки ҳамин духтаракҳои тоҷико қадакҳошон пастпастака озиро барои мекунем кирта камтар ва як дарозай а так туи ҳумайро оли маълум нест насиб боша кай боша мо ҳама каса видео мекунем мебинем мана и давоми туя подписчиков инҷа туи амё рафтестай хеш таворо ҳама омадагиян ҳама гушна ҳама ташна ташкили ҳаждат дорам ташкили пеш ташкили манам ташкили инаи пои мая калафоча бархе аз меҳмонҳо аллакай танаояшро хӯрданд калаояшон мондааст мана инҷа дар ҳофизои мо қарор дорам инҷа мевай официанти мо инҷа дӯстои мо ин нафарҳо ҳам меҳмонони ҳамин ҷо мана ин нафарҳо салому алайкум ака мо маърака омадем бояд биёд хуш омадед лали ба ҳичи нест ино ҳама раққосаҳо ҳозир мо пеши моду арӯс да мерасем таракано ино хайми маъракада қарор доранд ранги мо меҳмонанд ино ҳофизоанд ниҳоятан ба хонаи арӯс расидем свидетелай ин арӯс домод салом овардем хушбахтӣ ба шумо таманно мекунем аз номи гурӯҳи таҷрибама ва ин гулдаста ба шумо тухфа хай подписчико шумо диде хонаи ёда дили ҷигарсӯхтестай шаб ба хайра хондан мо аз хонаи арӯси домод бо тантана мебароем ай туи хона буромадем хай туя медонем масти пасти бачаҳо ба ҳамин рӯз мерасонад мана ин нафар аз хона лалиш қати буромадагиай хонаш бурдани будай фикрам ҳалтидай хай ногуфта намона ки мо ай ресторани шабангом буромадем нами ресторанда буд туй баъзеҳо ҳолям дар туи қарор доранд ина рақсу бозӣ трезои ресторанда одамо то ҳол рақсу бозӣ доранд туи гирим рафтестай
کنی این تریزش بینیم تریزش ده خیلی آدم نبوده این همی رستوران بود